ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи пресс-конференсияи пеш аз ҷанги Камил Карате дар ташкилоти нав бо номи Эркаев Battle гап мезанем. Всем ассалому алейкум, добрый вечер. Бапеш! дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. сараввал аз он сар мекунем ки набарди Қамариддин Ҳасанов дар ин ташкилот як бора ба миён омад. ҳамаш аз он ҷо сар шуд ки ҳамдастаи ӯ бо лақаби Аксана дар рӯзҳои охир бинобар аз сабабҳои номаълум аз муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ ҷанговари тоҷик бо номи Қамариддин Карате Ҳасанов ӯро иваз кард. хуб, акнун шурӯъ мекунем аз пресс-конференсия. дар маросими пресс-конференсия мисли ҳарвақта Камил Карате бо шиёри Тоҷикистон ба пеш суханро ҳусни оғоз бахшид. Всем ассалому алейкум, добрый вечер. Бапеш! пас аз ин рақиби Аксана ё ин ки рақиби Камил Карате аз роҳбарияти дастаи Теофайт Саша Машина пурсон шуд ки бо Аксана чӣ рух додааст. Саша хуб медонад. бигзор нақл кунад. Саша Машина дар бораи Аксана гуфт ки сараввал ғайр аз номи Аксана ин як нақшаи мо буд ки мо хостем пеш барем, аммо дар муддати якчанд рӯз мондан ӯ бо мо дар алоқа набаромад ва нақшаҳои худашро аз мо пинҳон дошт. аммо мо хабардор шудем ки ӯ дар дигар континент айни ҳол қарор дорад, яъне дар давлати Аргентина, ва ӯ историяҳои худро дар Инстаграм барои мо маҳкам кардааст то ки мо набинем. аммо чӣ хеле ки медонед, муносибатҳо дар боварӣ ба амал меоянд. аммо пас аз боварӣ баромадани Аксана мо аз ҳамин рӯз, яъне ташкилоти Теофайт бо ӯ шартномаи ҳамкорӣ надорад ва ӯ ба наздикӣ ба Федератсияи Русия низ омаданӣ нест. ҳамчунин пас аз ин Руслан, рақиби нави Камил Карате, гуфт ки ҷанги ӯ бо Камил ин аз рӯи мусобиқаи варзишӣ мебошад ва ӯ боз гуфт ки ӯ Камил Каратеро мешиносад ва ҷангҳои ӯро тамошо мекунад. ҳамчунин дар ҷавоб Камил Карате низ чунин гуфт. ҳамчунин барандаи барнома Сергей ба Руслан савол дод ки барои ту дар ин муҳориба чӣ хело муҳим мебошад ва чиро ту зарур меҳисобӣ. дар ҷавоб Руслан гуфт ки ман медонам ки дар ин ҷанг агар ман ғалаба кунам, имконияти бисёр пул кор кардани ман зиёд мешавад. ҳамчунин асосгузор ва барандаи ташкилот, яъне Сергей Эркаев, ба Камил Карате низ савол дод ки ин ҷанг чӣ гуна мегузарад ва ту чӣ гуна усулҳоро ба кор мебарӣ. дар ҷавоб Камил Карате гуфт ки набарду муҳориба ин кори ман аст. ман ҳар рӯз ҷанг мекунам, ҳар рӯз машқу тамрин мекунам. ҳамчунин хурдсолонро машқ медиҳам дар шаҳри Москва. ҳамчунин дӯстон, хотиррасон мекунам ки вазни Камил 67 килограмм мебошад ва аз Руслан бошад 87. аз ҳамин хотир Сергей аз Камил пурсон шуд ки фарқияти вазну туро хавотир намекунад. дар ҷавоб Камил гуфт ки албатта ки не, барои ман таҷрибаи варзишӣ мешавад. то ин вақт дар корномаи ман ин гуна набуд. мебинем. ҳамчунин савол аз миёни одамони дар толор буда пайдо шуданд ва ба Камил савол доданд ки дар корномаи ту ҷанговари қадбаланд мисли Руслан буданд ё ки не. Камил гуфт ки не, набуданд. ҳамчунин Иван Шабанов, нафари саволдиҳанда, аз Камил пурсон шуд ки ӯро сахт зарба мезанӣ. ҷавоби Камилро гӯш мекунем. баромада задан то охир ин кори дӯстдоштаи ман аст. маро ягон ҷоямро шикаста метавонанд, аммо рӯҳияи баланди маро шикаста наметавонанд. Вот меня можешь сломать где-то, но дух у меня никто От не души. сломает. Таджикистон Бапеш! пас аз ин ҷанговарон бо ҳамдигар рӯбарӯ, яъне фейс ту фейс вохӯрданд. пас аз маросими рӯбаро, Қамариддин боз бо усули тобиши зарба бо пой ба дасти Руслан зарба зад. дӯстони ман, ин буд саволу ҷавоб ё ин ки пресс-конференсияи пеш аз ҷанг. хуб, акнун дӯстон, ба ҳамаи шумо савол: дар ин ҷанг ба фикри шумо кӣ ғолиб мешавад? ҷавоби худро ҳатман дар зери ҳамин видео нависем. ва ҳамчунин дӯстон, агар шумо Қамариддинро дастгирӣ карданӣ бошед, пас Камил Карате ба пеш нависонед. барои моро ва ҷанговарро дастгирӣ кардан лайки худро дареғ надоред. лайк гузоштан он қадар вақти шуморо намегирад, аммо барои пешравии шабакаи Taj MMA хело зарур ва муҳим мебошад. бо шумо хайру хуш намекунем, чунки ба наздикӣ боз ва мехӯрем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамавақт бо шабакаи Taj MMA бошед. хайр. Бапеш!